мегӯянд зиндагӣ як мукофот аст. ҳаёт мисли баҳор. дар зиндагӣ ҳеҷ вақт афсӯси рӯзҳои гузаштаро нахӯр. агар он чизе буд гузашт, ӯро дигар карда намешавад. мисли номаи аз гузашта ва ғаму андӯҳе ки дар қалб доштӣ. фаромӯш кун ҳар чизе ки дар гузашта буд, зеро ки ин ғаму андӯҳро бо худ кашонда бурдан номумкин аст. хомӯш мабош. ба интихоби худ бовар дошта бош. ҳеҷ вақт хубӣ карданро дареғ надор, ҳатто вақте касе инро қадр намекунад, зеро ки ҳар амали неки ту бозгашти нек дорад. ҳеҷ вақт афсӯс нахӯр. дер оғоз кардӣ, барвақт рафтӣ. бигузор нафаре бо кайфият бо флейта бозӣ кунад, зеро ки ин суруд аз қалби шумо садо медиҳад. ҳеҷ вақт афсӯс нахӯр, ки ишқ бебозгашт буд. зиндагӣ